лавҳаи ёдгории Аминҷон Расулов дар назди ҳавлияш гузошта шуд. Ин тасмим ба муносибати 100-солагӣ ва эҳтиром ба хизматҳои собиқ раиси шаҳри Хуҷанд амалӣ гардид. дар маросими гузоштани лавҳаи хотиравӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояту шаҳри Хуҷанд ва дӯстону пайвандони шодравон Аминҷон Расулов иштирок намуданд. масъулин дар суханрониҳояшон аз хизматҳои ӯ дар рушди соҳаҳои мухталифи кишвар ёдовар шуданд. зиндагинома ва фаъолияти кории ин марди содиқи миллат барои ҳар яки мо бо шумо намунаи ибрат ва мояи ифтихор аст. зеро баҳри пешрафти ободонии диёру халқи азизамон аз сидқи дил ва бо камоли саодатмандӣ заҳмат кашидаанд. фарзандони бонангу номус ва шоистаро ба камол расониданд ва роҳи пуршебу фароз ва неку дурахшони зиндагиро тай намуда бо пиндор гуфтор ва рафтори хеш ба дилу дидаи мардуми диёр ҷой гирифтаанд. Аминҷон Расулов 25 марти соли 1922 дар шаҳри Ленинобод дар оилаи хизматчӣ ба дунё омадааст. хатмкардаи донишгоҳи кишоварзии Тоҷикистон ва донишгоҳи индустриалии шаҳри Тошкент мебошад. аз оғози ҷанги бузурги ватанӣ ба майдони набард рафта баҳри ҳифзи ватан аз душманон шуҷоату далерӣ нишон додааст. Аминҷон Расулов дар вазифаҳои гуногун фаъолият намуда солҳои 1982-1985 раиси кумитаи иҷроияи шӯраи депутатҳои халқи шаҳри Ленинободро ба уҳда дошт. масъулияти баланд медоштанд, чунки пеши котиби якуми ҳукумати ҳизби коммунист омадан ба пеши Рифат Ҳоҷиевич медонидон чӣ шахс буданд, шахси бузурги ки тарбияи ҳамон касро бисёр моҳо одамо гирифтагиҳо ба қавли гап ки роҳи дуруст ба роҳи бунёдкорӣ ва қадам мондем талаб мекарданд ки мушаххас гапи гуфтагишон иҷро шавад. ва албатта Аминҷон Файзиматович ҳамчун комиҷроя ҳамин шаҳри Хуҷанд фақат мегуфтанд ин шаҳри Хуҷанд пойтахти вилоят ҳама умда аз ҳаминҷа ёд мегирад мегуфтанд. хизматҳои шоистаи Аминҷон Расулов дар рушди муассисаҳои фарҳангӣ, илму маориф, ободониву созандагӣ аз ҷониби давлату ҳукумат бо ордени сурхи меҳнат, 2 адад ордени нишони фахрӣ ва дигарҳо сарфароз гардидааст. инчунин шарфанди фахрии шаҳри Хуҷанд низ маҳсуб меёбад.